таърихи аслии одами бойтарини замин дар соли 2021. ҳама Илон Маскро мешиносанд, аммо маълумоти аниқ надоранд, ки ӯ корашро аз чӣ оғоз кардааст ва ба қуллаҳои баландтарин чӣ хел баромадааст. ҳоло Илон Маск мошинҳои худидорашавандаи аз ҷиҳати экологӣ тозатаринро мебарорад. бо ширкати SpaceX кайҳонро меомӯзад ва ҳаракат мекунад, ки барои инсоният ягон чизи наверо кашф кунад. акнун ба аввалин муваффақиятҳои ӯ назар мекунем ва ҳаракат мекунем, ки ягон сирри пинҳонро пайдо кунем ва дар ҳаёти худ истифода барем. чӣ хеле ки медонем, Илон Маск соли 1971 дар Ҷумҳурии Африкаи Ҷанубӣ таваллуд шудааст. падараш муҳандиси мошинҳои механикӣ ва модараш модел буд. ӯ ҳамаи шароити беҳтарини таҳсил карданро дошт. аз синни 10-солагиаш забонҳои барномасозиро меомӯзад ва дар синни 12-солагиаш бозии компютерии бластерро месозад ва онро ба $500 мефурӯшад. ин аввалин пули коркардаи ӯ буд. Маск $500 ба ширкати фармативӣ маблағгузорӣ мекунад ва дониши барномасозиашро васеъ кардан мегирад. дар 17-солагиаш барои ба хизмати ҳарбӣ нарафтан ӯ ба Канада меравад. дар он вақт дар Африкаи Ҷанубӣ сиёсати апартеида буд. дар аввал Маск ба донишгоҳи Куинс дохил мешавад, баъдтар ба донишгоҳи Пенсилвания мегузарад. ӯ дар он ҷо маълумоти дараҷаи бакалавраро дар соҳаи физика ва иқтисодиёт мегирад. баъди хатми донишгоҳ ӯ сохтани стартап барномаи Zip2-ро оғоз мекунад. баъди 2 сол фурӯши Zip2 ба Маск $22 миллион фоида меорад. баъде ки ӯ маблағи зиёд ҷамъ мекунад, ӯ ба пеши худ якчанд мақсади аниқ мегузорад. осон кардани фиристодани пулҳо бо интернет, пешгирӣ кардани ҳарорати гармшавии глобалӣ ва табдил додани инсониятро ба организми байнисайёравӣ. Илон Маск нисбат ба ҳар як мақсадаш як бизнес сохтааст. барои осон кардани фиристодани пулҳо бо интернет ӯ PayPal-ро сохтааст. барои пешгирӣ кардани гармшавии глобалӣ Tesla Motors-ро, ки мошинҳои электромуҳаррикӣ мебарорад. барои сеюм мақсадаш SpaceX-ро таъсис додааст, ки барои пеш бурдани технологияҳои инсоният дар кайҳон кор мекунад. аз Илон Маск мо 3 хислати беҳтарини ӯро ёд гирифта метавонем. якум, доим чизҳои навро омӯхтан. дуюм, доим дар пеши худ мақсади аниқ доштан. ва сеюм, ҳеҷ гоҳ таслим нашудан.